моҳи сентябри имсол духтари 19-солаеро ки мехост аз кӯпрук худро ба дарёи Сир ҳаво бидиҳад роҳгузарон монеа шуданд. Баъдан маълум гашт ки қасди худкушии ин ҷавон духтар сабаб доштааст. ӯ иддао мекунад ки падараш ба номусаш дастдарозӣ намудааст. падари духтар феълан дар боздошт аст. созмони Гулрухсор ки аз ҳуқуқи ин қурбонии ҷинояти шаҳвонӣ ҳимоят мекунад мегӯяд санҷиши тиббиву судӣ вуҷуди чунин як ҷиноятро тасдиқ намуд. бо ин ки дар Тоҷикистон соли тақрибан 50 ҳодисаи таҷовуз ба номус сабт мешавад, озори ҷинсии фарзанд аз ҷониби падар такондиҳанда ва даҳшатнок аст. қазияи ахирро ҳамкорам Хиромон Бақозода пайгирӣ кардааст ва қабл аз барнома ман аз ӯ тафсилоти ҳодисаро пурсидам. ин ҳодиса дар вилояти Суғд рӯй додааст. мо дар бораи шахсияти духтари қурбонӣ ва падари гумонбар шудааш бо далелҳои ахлоқӣ чизе намегӯем. саргузаштҳои талхи духтари 19-соларо мо аз забони худи ӯ шунидем. ӯ ҳоло дар як бемористони шаҳри Хуҷанд асабҳои харобшудаашро муолиҷа мекунад. ин духтар ки ӯро Шартан Гулнора ном гузоштем ба мо дар суҳбати телефонӣ нақл кард ки миёнаҳои моҳи сентябри имсол падараш як шабонгоҳ дар хонаи хобаш ба номуси духтар дастдарозӣ кард. қазия баъди он маълум шуд ки духтари ноумедшуда хост худро ба дарёи Сир афканад, вале раҳгузаре ба кӯмакаш шитофту баъди шунидани саргузаштҳои духтар ӯро ба идораи полиси ноҳия бурд. бар асоси гуфтаҳои Гулнораву санҷиши тиббии судӣ падар боздошт шуда тафтишот оғоз гардид. Хиромон, пас мешавад гуфт ки дар қазияи ин духтар адолат бояд тантана кунад. ин қазия чанд тафсилоте агар чунин гуфтан мумкин бошад мусбат ва ҳатман манфӣ ҳам дорад. дар бораи озори ҷинсӣ дидани духтар аз ҷониби падар полис ва додситонӣ огаҳ шуда ин марди хатарнок барои 4 духтари хонаро боздошт кард. созмони ҷамъиятии Гулрухсор ба кӯмаки Гулнора шитофту ба ӯ ҳам аз назари офияти равонӣ ва ҳам ҳуқуқӣ ёриҳо мекунад. вале ҷиҳати нигаронкунанда дар ин қазия он аст ки ин духтари қурбонии як ҷинояти мудҳиши ахлоқӣ ҳоло мавриди фишору азиятҳои равонии хешовандони падари худ қарор гирифтааст. Гулнора ба мо ба такрор нақл кард ки амаку аммаҳо ва ҳам модаркалони падариаш ба ӯ фишор меоранду таҳдид мекунанд ва намехоҳанд ба нақлҳои ӯ дар бораи падар бовар кунанд. ба назари онҳо падар набояд зиндонӣ мешуд. танҳо модар ва хоҳарон дар ҷониби ӯ ҳастанд, чун хоҳари калонӣ ҳам ба тафтишот иқрор шудааст ки падар нисбати ӯ ҳам айни чунин корро карда буд. яке аз амакҳо ба Гулнора таҳдид мекунад ки аз хона берунаш мекунад. яъне вазъияти духтар ин гуна аст ки як қурбонӣ ва як осебдидаи ҷинояти сангин амн нест ва наметавонад аз худ дифоъ кунад ва ҳоло танҳо ба умеди як созмони ҷамъиятӣ аст. ташаккур ҳамкорам Хиромон Бақозода дар бораи қазияи як духтари 19-солаи сокини вилояти Суғд нақл кард ки падарашро дар озори ҷинсии худ муттаҳам намуда бар илова зери фишори наздиконаш мондааст.